салому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикони ҳамешагии ютуб канали мо Насим ТЖ. Дӯстон, подписчикон марҳамат. Мошини фурӯшӣ Opel Astra F дар кузофи караван, мошини хизматӣ, мақсад ки барои бор барои ҳамаҷиҳата мошинча тайёр аст бе ягон камбудӣ, кузофуш тозаҳа, краскаш сабсафед. Вабше гуфтага дӯстон ки умуман кор надорад, задагӣ, пусидагӣ, варид парид ягон ҷош гарантияш қади надорад. Шерунар кузофшам тозаҳакай, дискои простой балонош гирада 80% ҳастанд. хоб дӯстон марҳамат, ҳолати дарунша мақсад тамошо мекунем. хоб коробкаш механик, газ плюс бензин кор мекунад. Мошин дӯстон лук ҳам дорад, ҳамагӣ 494 000 километр гаштага. Дӯстони азиз, мошин танҳо як чихол мега, тамом як чихолаш мезанӣ, мақсад ки ҳолати беҳтарӣ намешавад. хоб дӯстони азиз, нигоҳ кунед, моториш соат баъдин кор мекунад. Моториш ана 1.6. чашкиёш нигоҳ кунед, ширӯйнар ҳолати чашкиёш умуман барид надоранд. Чашкиёш заводской айхидаш акилмати нав часпондагӣ, ҳолатиш хуб, газ плюс бензин кор мекунад. кузовша дӯстон диден чӣ хел мақсад ки тозаҳакай. хоб нигоҳ кунед, ана ина тавои крилаш вапше пусидагӣ надорад. ширӯйнар вапше нигоҳ кунед дӯстон, ина багажаш. мошини хизматӣ, нархи дастрас 28 000 сомониш мемонем. харидори конкрет мебошӣ, гуфтага бо савдо муомила мешавад дар назди ҳамин мошин. Ин мошин қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ, яъне ки дар ҷиликол. ина дӯстони азиз ҳолатиш. хулоса мошин ягон камбудӣ расхор надорад. иншоалло ки бигириш баракат меёбӣ, барое ки мошинча ина мошини лук дорад, краскаш сабсафед. 96 сол гуфтем дӯстони азиз. Танҳо камбудиш чия дӯстон ки мақсад ки документҳои солонаш бучтаги утилизатсия ҳам надошта будааст. харидори конкрет бошӣ, гуфтага боз камтара савдо муомила мешавад дар назди мошин. рақамҳои соҳиби мошина дар таги навор мондагиам. нафароне ки мақсад конкретни караван мехостем барои боркашӣ, барои ҳамаҷиҳата, барои таксӣ, мошин ҳолати беҳтарина қарор дорад. дӯстон марҳамат, ватсапша мондагиам, дастӣ муроҷиат кунед. маълумоти аниқтарашонро аз худашон метавонед пурсон шавед.